дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии шаҳри душанбе чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон бо маром ҷараён дорад. Чемпионат бо рақобатҳои даставӣ шурӯъ шуда буд ки имрӯз ҳама ҷоизадорон муайян гаштанд. Аз 5 мунтахаби иштирокчӣ дар ҳайати даставӣ 4 тими миллӣ иштирок карданд ба истиснои мунтахаби ҷавонони Эрон. Дар рӯзи аввали рақобатҳо мунтахаби ҷавонони Ӯзбекистон ва Қазоқистон бо ба даст овардани 2 пирӯзӣ ба рақобатҳои ниҳоии мусобиқа роҳ ёфтанд ва барои нишонҳои сеюм мунтахаби мизбон ҷавонони Тоҷикистон бо кишвари ҳамсоя Қирғизистон вориди майдон гаштанд. ибтидо дар рақобати омехта Ҷамолиддин Салимов ва Омина Орхунқадамова ҷуфти бадминтончиёни қирғиз Баэл Мадираимов ва Элаим Азаматро дар 2 сет шикаст доданд. баъдан дар рақобати даставӣ миёни мардон Муҳаммадсаид Салимов бидуни мушкилӣ ҳарифи қирғизи худро шикаст дод ва дар ҳамин гуна рақобат миёни бонувон бадминтонбози ҷавону боистеъдоди кишвар Мафтуна Шарипова Жасмин Айсарованро дар 2 сет бо ҳисобҳои калонсар рафтанда намуд. дар охир ду рақобати дигар ибтидо ҷавонони мо Муҳаммадсаид ва Ҷамолиддин Салимовҳо бар ду ҷавони қирғиз ва хубони кишвар Омина Орхунқадамова ва Мафтуна Шарипова бар Жасмин ва Элаим Азамат пирӯз омаданд. ما حاضر با دولت قرقیزستان بازی کردیم و در آنجا با شوتی بلند غالب برآمدیم. برای جای سوم بازی کردیم. در آینده میخواهم که نه اینکه جای سوم بلکه جایهای دوم و یکم را اشغال نموده پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. من میخواهم که در تاجیکستان این خیلی مسابقه آسیا بسیارتر شود تا که ما تجربه آموزیم. 5 سال میشه که در این نمود ورزش مشق تمرین میکنم. با من این نمود نازکی ورزش رو با من معلم عبدالرحیم فلیشهر با من یاد دادن و من از او خیلی منت دارم. در این چمپیونات یکم بار است که در تاجیکستان میگذرد و ما در این مسابقه جای سوم رو اشغال کردیم و من میخواهم در دیگر چمپیونات هایی که میگذرد در آنجا جای اول رو گرفته پرچم برداری دولت ملت باشیم. یک از مربیان سرتجربه نمودی بادمینتون کشور سید غفران دولتوف از هنرنمایی شاگردان اظهار خوشنودی نمود. سرمربی دولتوف طی 7 سال است که به تربیت جوانان و نوآوران کشور بیان میباشد. روز دوم است که مسابقه دستاوی دوام دارد. شاگردان ما امروز نسبت دیروزه خیلی خوب برآمد کرده شدند. دو دسته که بازی خوردیم با حساب 2-0 غلبه کردند و امید داریم که سومش هم حاضر است. یک نتیجه خوب نشان میدهند. مسابقه را بسیار در سطح بلند گذاشته شده است. مهمانان آمادگی بسیار از این چیز خیلی خرسندند که در چنین تالاری بسیار هم زیبا چمپیونات دوام دارد. باید گفت که کلی اشتراکچیان از بودنشان در تاجیکستان و پایتخت عزیز کشورمون حلاوت برده از سطح برگزاری مسابقه نیز قناعتمندند. تا جای ما اطلاع پیدا نمودیم تیم بادمینتون قرقیزستان خیلی جوان بوده است و آنها تنها برای کسب تجربه به تاجیکستان آمدند. Таджикистан очень красивый, Душанбе город вообще самый очень красивый, мне очень понравился, здесь очень чисто, красивые цвета, зелень везде. Турнир сам проходит очень классно, спортзал просто шикарный, соперники достойные, нам есть чему научиться еще, у них получается, мы пока что только новички, а так турнир мне очень нравится, мне нравится то, что я получаю здесь опыт и в дальнейших соревнованиях я также хочу участвовать. рақобатҳои дидании рӯзи дуюми мусобиқа ин ба ҳам омадани варзишгарони то 17 солаи Қазоқистону Ӯзбекистон барои нишонҳои зарин буд. дар 5 рақобати пешбинишуда дар як тои он мунтахаби Қазоқистон ва дар боқӣ мондааш бадминтонбозони то 17 солаи Ӯзбекистон музаффар гаштанд. ягона пирӯзии мунтахаби Қазоқистонро Ибрай Байкин ба даст овард. ҳамчунин бояд қайд намоем ки рақобати ҷуфтии бонувон хеле шадид ва диданӣ сурат гирифт ва ғолиб дар сети сеюм муайян гашт. Диана Гарамова ва Муслима Бону Султонқулова аз Ӯзбекистон тавонистанд дар сети сеюм бо ҳисоби 21-10 Дарья Бриткова ва Мариям Маслиянованро шикаст бидиҳанд ва соҳиби 651 имтиёз бигарданд. ҳамин тавр рақобатҳои даставии мусобиқаи минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон миёни ҷавонони то 17 сола ба анҷом расиданд. Ӯзбекистон бо 6 имтиёз зинаи аввалро гирифт. Қазоқистон мақоми дуюмро бо 4 имтиёз ба даст овард. ҷавонони Тоҷикистон бо 2 имтиёз нишонҳои биринҷиро ба даст оварданд. ҳамчунин дар ҳамин рӯзи рақобатҳо ғолибони рақобатҳои даставӣ миёни ҷавонони то 15 сола муайян гаштанд. ҷавонони то 15 солаи Ӯзбекистон низ дар пайравии 17 солаҳояшон тавонистанд дар рақобати финалии мусобиқа ҷавонони Қазоқистонро бо ҳисоби умумии 4-1 шикаст дода мақоми аввалро бигиранд. тими миллии то 15 солаи мо бидуни рақобат барандаи нишонҳои биринҷӣ шуд, чунки дар ин синни сол дигар мунтахабҳо иштирокчӣ надоштанд. ҳамакнун рӯзи 13 август рақобатҳои инфиродӣ шурӯъ хоҳанд шуд.
дар ин рӯзи рақобатҳо 8 бадминтонбози эрон ба мусобиқа ҳамроҳ мешаванд.